дар донишкадавии политехникии донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик муҳаммад осимӣ дар шаҳри хуҷанд 3 ихтисоси нав таъсис меёбад. яке аз ин ихтисосҳо ба самти моҳипарварӣ мебошад. донишкада тасмим дорад мутахассисони соҳаи моҳипарвариро низ омода намояд. ин ихтисос дар ҳамкорӣ бо моҳии тоҷик ба роҳ монда мешавад. таҳсил аз рӯи ин ихтисос аз соли 2021 оғоз мешавад. дар нишасти матбуотии донишкадавии политехникии донишкадавии техникии тоҷикистон ба номи академик муҳаммад осимӣ дар шаҳри хуҷанд масъулин аз бурду бохти донишкада маълумот доданд. гуфта шуд ки аз ҷониби раёсати донишкада дар соли сипарӣ гашта 36 адад шаҳодатномаи зеҳнӣ ба даст оварда шуд. устодону донишҷӯёни донишкада пайваста бо корҳои илмиву тадқиқотӣ ва ҳам ихтироъкорӣ машғул мебошанд. саҳми устодони донишҷӯён дар омода намудани барномаҳои электронӣ вобаста ба забони давлатӣ назаррас арзёбӣ шуд. гуфта шуд ки дар донишкада аттестатсияи омӯзгорон низ гузаронида шудааст. моҳи августи соли сипарӣ шуда бошад гурӯҳи махсус иборат аз 55 нафар ташкил гардид. дар натиҷаи нақшаи стратегияи рушди донишкада барои 55 нафар ташкил гардид. таъкид гардид ки аз рӯи барномаҳо 36 нафар устодону донишҷӯён барои таҳсил, таҷрибаомӯзӣ, такмили ихтисос, тадқиқот ва иштирок дар конфронсҳои байналмилалӣ ва хориҷи кишвар сафарбар гардиданд. ҳамчунин роҳбарияти донишгоҳ қайд кард ки дар баробари дастовардҳо камбудиҳо низ ба назар мерасанд ки соли ҷорӣ марҳила ба марҳила ислоҳ хоҳанд шуд. барои ба дастовардҳо ноил гардидан сарвари донишгоҳ намояндагони расонаҳои хабариро ба ҳамкории судманд даъват кард. гузориши Парвин Аҳророва, Нодирин Насимзод барои барномаи иттилоотии Паёми рӯз.